ба диққати волидон мерасонем ки телевизиони симои шаҳри Панҷакент бахшида ба 80-умин солгарди шоири барҷастаи тоҷик устоди зиндаёд Лоиқ Шералӣ барномаеро таҳти унвони «Дунёи рангин» пешниҳоди кӯдакону наврасон месозад. дар ин барнома кӯдакону наврасони шумо имкон доранд маҳорату истеъдоди шеърхонӣ, ҳозирҷавобӣ ва дигар ҳунарҳои худро бо ғолиби озмуни фурӯғи субҳидоноӣ рӯдакӣ норов нишон бидиҳанд. агар чӣ суоле доред ва ё мехоҳед фарзанди шумо дар ин барнома иштирок намояд, пас ба рақами зерин занг занед: 92 732 86 11. рақамро такрор мекунам: 92 732 86 11. барномаи «Дунёи рангин» танҳо барои кӯдакону наврасон.